нони афғонистонӣ дар тоҷикистон аммо хеле ноно мекунем. Саховат. Тоҷикистон рафтам. дӯст ояд гарм дар оғӯш гир, расми хуби тоҷиконро гум макун. این شیرینی است نه؟ چی است؟ Кир. قیر. ҳар дигар гӯштар ҳамашад ба хеле кашиди дигар чӣ кор кунем охиш. хеле ошхӯрда ҳар рӯз вақт ман меёбам. бача ира мезанӣ гӯшот меҷимба. برای ما غذا بدون نان خشک هیچ مزه نمیده. фариштаро мекунам. ассалому алайкум ба тамоми мардуми афғонистон, тоҷикистон, аҳли форсизабонони дунё. имрӯз ман ба як дӯсти наздикам аз афғонистон вохӯрдӣ кардам ва каме ҳамсӯҳбат шудем, як шаҳр ба гаштем. Пас каме гурусна мондам ва гуфтам ки биё равем як шаврмаи арабӣ хӯрем. Шавирма мегӯянд дар Бритониё, айни ҳол мо дар Глазго ҳастем. Пас вай гуфт ки хӯроки арабия чӣ корӣ мекунӣ? Рафтем як хӯроки бо лаззати бо маззаи афғонистон